дорухонаи шифофармо то 31 декабр тахфиф эълон намуд. Доруҳои табиӣ барои шумо: эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва нес кардани дарди сар, инчунин доруҳо барои простатит ва доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сормон Сафаров, барномаҳои канали Юристиҷей. умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод ҳастен. худованд кунад ки ҳамеша ҳамаи мо тансиҳат бошем. тамошобинони азиз, ма имрӯз боз дар мавзӯи даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ як мавзӯи дигар мекунам ва хоҳиш мекунам ки дигар дар ҳамин маврид саволҳо пешниҳод накунем, чунки як чанд рӯз пеш, тақрибан 2 рӯз 3 рӯз пеш ма видео кардам, ҳамаша фаҳмондам, вале боз бисёр нафарҳое ки дар канали мо нав обуна шудагиянд савол пешниҳод карданд ва мумкин аз ӯ видеои ма ҷавоби пурра нагирифтам. ба ҳамин хотир хостам як бори дигар бифаҳмонам тағйирот ва иловаҳоро. бо диққат гӯш кунед. киҳо ба хизмат мераванд, киҳо аз хизмат озод мебошанд. яъне мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва уҳдадориҳои ҳарбӣ, шаҳрванд вақте ки синаш ба 18 сола мераса, аллакай вай ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешавад. ва киҳо аз хизмат озод мебошанд? шахсиятҳое ки соҳиби 2 фарзанд ҳастанд ва шахсиятҳое ки дар оила як писар ҳастанд, шахсиятҳое ки ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда доранд ё ягон беморӣ дорану ба хизмат рафта наметавонанд. ана ҳамин шахсиятҳо аз хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. вале боз савол ба миён меояд ки оё шахсиятҳое ки донишгоҳ мехонанд, вайни кафедра хондагӣ ҳастанд, тақдири ва ё чӣ мешавад? шахсиятҳое ки вайни кафедра хондагиянд, рутба гирифтагӣ нестанд, ӯ шахсиятҳо бояд 1 сол хизмат кунанд. оиди маблағе ки бояд барои аз хизмат озод шудан пардохт кунӣ, чӣ донишҷӯ бошӣ ва чӣ донишгоҳ нахонӣ, барои ҳама 1 сум муқаррар шудагиай 25200 сомон пардохт мекунед ва аз хизмат озод мешавед. дар тӯли 1 моҳ вайни билет мегиред бо тариқи хизмати алтернативӣ. ва боз савол ба миён меояд: оё хизмат даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ 12 моҳа шид ё ин ки не? ё бисёриҳо мегӯянд дар аэропорт аблава рафтаеса роста ё ин ки не? мутобиқи қарори вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 3 ноябр аллакай даъват ба хизмат ба анҷом расид. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. вале шахсиятҳоеро ки айни ҳол даъват кардесанд, шахсиятҳоеро ки ба номшон повиска равон кардесанд ва ё танҳо барои ба қайдгирӣ ин кора кардесанд. мисол мегирем, агар мара ба номум повиска омад айни ҳол, вале ин маънои ӯро надорад ки мара ба хизмат даъват кардесанд. вақте ки мара ба комиссарияти ҳарбӣ даъват мекунанд, шахсияти мара муайян мекунанд, дар ҳақиқат мақсад муайян мекунанд оё ма хизмат барам ё ки не. мисол вақте ки мара даъват карданд, ман мегӯм ман ҳуҷҷат дорум, мисол фарзанд дорум ё ки вақт шуда донишгоҳ хонда будем ва яъни кафедра, ман рутба дорум аллакай, ё ки дар оила як писар ҳастам. ана ҳамин гуна чизҳоро муайян мекунанд ва шуморо ҷавоб медиҳанд. айни ҳол ягон амуд аблава нест, ягон амуд даъват ба хизматкунӣ нест, танҳо ба қайдгирӣ ва номнависиай. касое ки ҳуҷҷати тасдиқкунанда надоранд, ба қайд мегиранд, ҷавобшон медиҳанд ва призофи баҳорӣ ки сар шид, ба номшон повиска равон мекунанд ва ба хизмати ҳарбӣ даъватшон мекунанд. ва ногуфта намона, барои саркашӣ кардан аз хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноятӣ махсус моддае ҳастай. ва боз як саволи дигар ба миён меояд: оё шахсиятҳое ки берун аз Тоҷикистон ҳастанд, ӯ шахсиятҳоро делаи ҷиноятӣ, яъне парвандаи ҷиноятӣ нисбатшон оғоз мекунанд ё ин ки не? бародарони азиз, вақте ки шумо дар ҳудуди Тоҷикистон қарор надоред, ягон кас ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки бе бидани шумо падару модари шуморо ба комиссарияти ҳарбӣ бурда мақсад вақтшона бигиранд ё ки маҳкамшон кунанд ё ҷаримабандишон кунанд. агар ки шумо дар Тоҷикистон набошед, ин кирдора ҳеҷ кас ба амал намеёрад. ва дар ҳолате ки шумо дар Тоҷикистон набошед, ба номи шумо повиска омад, яъне аз ба ҷои шумо падартона даъват кардану падари шумо дар ҳамун ариза имзо ки монд, баъдан вай
падар маҷбур аст ки фарзанди худша ҳозир кунад. ба ҳамин хотир ин нозукиҳоша дуруст дарк кунен ва хуб бифаҳмем. вақте ки дар Россия қарор дорем бисёри нафарат ягон намуд парвандаи ҷиноятӣ оғоз намешавад, ягон намуд ҷаримабандӣ надорад. дар ҳоле ки дар Тоҷикистон қарор дорен саркашӣ мекунен, баъдан нисбати шаҳрванд парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунанд ё ки ҷаримабандӣ мекунанд. ин буд мавзӯе ки бисёри нафарат мехостен ҳамин чиза бифаҳмен. ва дар бораи синни соле ки ба хизмат даъват мешавад аз 18 солагӣ то 27 солагӣ. вақте ки шумо 27 сола бошен, албатта ки ба хизмат даъват карда мешен. дар ҳоле дар рӯзе ки 28 сола ки шиден, баъд аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошен. ҳамин буд маълумотҳое ки шумо мехостем бифаҳмен ва мо кӯшиш кардем ки дар ин бора боз як видеои дигар кунем ва ҳамаша ба шумо бифаҳмонем. мақсади гап ки аблава даъват ба хизмат ягон хел қонунаш тағйир шидагӣ нест, ягон хел 12 моҳа шидагӣ нест. чӣ хеле ки пеш буд баҳорӣ ва тирамоҳӣ ҳамон хели мондагие то айни ҳол. хоҳиш мекунам дар ҳамин мавзӯъ дигар савол натиен хубтар мешавад то мо аз ҳамин мавзӯъ берун роҳем. барномаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.